Ассалому алейкум меҳмонони азиз, ассалому алейкум дӯстони меҳрубон. Хушомадед ба канали мо. Имрӯза видеои мо оғоз меёбад корвон. Анамҷа як магазини фурӯшӣ будай. Номерош 92 705 78 68. И корвон дай сеюм рядои ами охиронуш тарафи анамин ҷое ки либосҳои хитоӣ мефурӯшанд, амунҷа материалҳои хитоӣ мефурӯшанд. 95-ум анамин мағоза. айни ҳол ма қарор дорум дӯстони азиз дар корвон, касое ки харидорӣ кардан мехоҳед, масалан хитон омада бинед паплинои новинкара, ина паплиное ки ман ӯзи пешниҳод мекунам. И дар корвон таги нависо якум рядда қарор дора. Ана хоҳишмандо омада бинеду хитон харидорӣ кунед. Вале шахсоне ки мехоҳанд ки аз мо дархост кунанд, яъне заказ кунанд ва Русия, марҳамат тамошо кунед, ман озиш нишонтон метиҳам, нархошам гап мезанам. Ана ин амин паплино 140 сомонӣ. Ино паплинои доингай гулои навай то Москвара 3 метрш я либосаш 140 сомон. Бинед чӣ қадар хушрӯвай. ҳамаи гулҳош ҳастай. Ина шахсоне ки харидоред, марҳамат амун номерои ватсапе ки ман мемонам, шумо занг зада пурсон шавед, дархост кунед. Ози ман амҷа чӣ қадаре ки нишон метиҳам, ҳамаи ҳамино 140 сомон. Бинед чӣ қадар гулҳои хушрӯ, нақшҳои хушрӯ. Ино ҳамаш нигин доранд. Нигинош ҳамаш нигинои 3D-ан, тоза. Шахсоне ки мехоҳанд бенигин, ози бо ма охири видеода бо материалҳои бенигинам пешниҳоди шумо мекунам. Ҳами паплинои бенигина. На тамошо кунед, ина гулҳора бинед чӣ хелай нақшу гулу дигароша бинед. Ана инамуд формулаҳо. Таиҷа бинед чӣ хел гулош ҳастай. Рангоша бинед. ана исрхам хушрӯвай бинед. Касоне ки мехоҳед, марҳамат занг занед, пурсон шавед. аз ана ин астай бо ози бо дига намудошам. ма шумода пешниҳод мекунам, нишон метиҳам. ана гулош ҳастай. ана вай сафедтара ё ана бологиёш камакак коричневӣ баландай. ана и гули садбаргдори бирӯзовира бинед чӣ хушрӯвай. дидед анамҷа чандтае ҳаст озе ки ман нишон додастам. ино нархошон 140 сомон то вая 140 сомон то анамун Москвара мерава. дӯстони азиз, як саволе ки бисёр метиҳан амин подписчикони мо, ки то Москвара доставка месупорем, пули доставка бо агар дигар шаҳрҳо равон кунем бо месупорем пули доставка. гуфтам хеле саволо мешамада зиёд. ҳамин қадар гуфтан мехоҳам дӯстони азиз ки то анамин Москвара агар шумо омада дар Москва аз амин дасти мо гиред, шумо пули доставка намесупоред. шумо фақат анамин пули паплина месупоред, анамин 140 сомон. вале агар шумо дар Москва зиндагӣ мекунед ё ин ки дар дигар шаҳрҳо, мо тариқи почта шумо дар вақти равон кардем, ина шумо баъд анамун пули анамун почтара месупоред. тамом. ана бинед ина инамудошам хушрӯвай. касое ки анамин гуллора нағз мебинанд, бинед чӣ хел гуллои хушрӯ, чӣ хел интихоби васеъ. амин доинго, амин доинг меган амин намуд паплинора бисёр анамин бовар кунед хушрӯвай. амин вақте ба дастам амин вайша материалша мебинӣ, бисёр ҳам бароҳат паплини бароҳатай. як подписчикам савол додааст ки паплину платнои як чиай. ҳо дӯстони азиз, анамин штапел паплин платной ҳамино ҳамаш як чиз ҳастанд. ана бинед дар инҷа бо анахи гулҳош
ёдовар мешавам ки ҳамаи ҳаминҳо 3 метрш як ливосвориш ҳами 3 метрӣ кардагианам инора 140 сомон то Москвара мерава. шахсоне ки хитон бевосита омада харидорӣ кардан мехоҳед, албатта ки ягон сум арзон астай, шумо омада аз магазино хитон мустақилона харидорӣ мекунед. ана бинед, ма пирратар шумода нишон диҳам ки шумо баъд вақте интихоб кардан хоҳед бинед. ана ин намуддош ҳастай дӯстони азиз. ана ин намуддо аллакай барои шумо мо дар 110 сомонӣ пешниҳод мекунем. ёям доинган, фақат ки гулҳои порсолаян. ҳамин нақшошон порсол буромадаги бад. бинед 110 сомонӣ. иноям анам хенигин задагиай. яна бинед оз ма бо арзонтаракошам нишон метиҳам. ана ёш боша аллакай дӯстони азиз. ин нархи ин 100 сомонӣ. ин намудуш доинг нест. ана ин намуд гулош ҳастай. ҳар намуд гула ки хоҳед аз анамин 100 сомоноҳоям ҳаст. ана шумо ба ҳазур бинед, тамошо кунед. ана ин намуду шалака дӯстони азиз, ино 70 сомонан. инам ҳам хенигин дорай. И вая доинг нест, ҳамун материали паплини доинг несту дигар хелай. дидед? нигин дора. ино 70 сомонӣ. ина марҳамат касое ки мехоҳед бинед. ана хеле гулошам ҳастай. паплинои 70 сомонара шумо метавонед занг занед, дархост кунед, баъд замин скриншот карда дар анамун номерои ватсапе ки ман мемонам равон кунед суратша кадомеша ки шумо мехоҳед. бинед иҷадам чӣ қадар гулҳои гуногунай. ина бинед. аз ана ин гулҳо ҳастай. ана ино ҳастай заминаш сериян гулҳои мисол розови доран, гулҳои сабзча доран. ана ин намудуш ҳастай ранги гули адрасборе доран. и хеле заминош сафедай. аминое ки озма пешниҳод кардастам тагиш сафедаю худшон гулҳои сери доран. нақши адраса доран. баъд ана ин гарошкоҳо ҳастай. и гарошкоҳои амине чанд ранг дора. розовию, сабзу дигарош. хоҳишмандо бори дигар такрор мекунам. и 70 сомона паплинай. 3 метрш 70 сомонам. як либосаш 70 сомонай. ина одамои харидор, шахсоне ки аз мо харидорӣ кардан мехоҳед, марҳамат дархост кунед аз ин намуд ваям паплинам. шахсоне ки хитон мехаред омада чӣ хеле ки нав гуфтум, марҳамат омада харидорӣ кунед. ана инҷа бинед дӯстони азиз, ана инҷаям ма анамин намуддора шумода пешниҳод мекунам. инора нархошона дӯстони азиз ябор бинед. ино нархошон 70 сомонӣ бенигинан. на ин намудуш вай нест. бенигино доинг нестан. и 70 сомонаҳо. ана бине дӯстони азиз. ина гулора бинед. гулои садбарги калон калон дорад. аз ин ранго фиолетовиш аст, сабзш аст, ана сирхи ҷигарӣ дора. баъд ана гулмайдаҳо ҳастай. неҷа чанд намуд гулмайдаяй касое ки амин дӯст медоранд. амин паплинои гулмайдара бо ана ино бинед. ёям чӣ қадar хушрӯанд. ана гулакои майда дорам хушрӯ.
ана харидорои азиз, тамошобинони меҳрубон, бинед, интихоб кунед. Баъд агар ки хоҳед занг зада дархост намоед. ана миқадар вай астай иҷада интихоби васеъ астай. бо мавзи дигар тарафшам нишон метим шумода. фақат бо мо бошеду тамошо кунед. аз анамин намудуш бинед чанд ранг дора. бо ана ин тарафа бинед, аз ин тарафам паплинои гуногун астай. ана ин гулора бинед, рангора бинед чӣ хушро. инам доям 70 сомонӣ дӯстони азиз. ана ин фендиёра бинед. аз инам чанд ранг ҳастай. розови, кабуд, фиолетови, сурх. баъд бо ана ино ҳастанд. чӣ хеле ки гуфтам беҳад интихоби васеъ ҳаст айни ҳол дар анам инҷа, ки ҳар як хоҳишманд метавона мустақилона омада харидорӣ куна ё ин ки ба мо дархост куна, мо равон кунем. ана инҷа бинед, фурӯши паплин дар авҷай. дар инҷа харидорӣ карда истодаанд. баъзе ма бо инаиша нишон метиҳам. ана иноям нағзан. ана гулоша бинед. бо анахе гуло ҳастай. ҳар кас амин чӣ намуде ки мехоҳа дар инҷа пайдо карда метавона. ана ин розовиёра бинед, оранҷвию, розовию, серию, чанд намуде ки хоҳед метавонед ки мустақилона омада гиред, бинед. ана ин намудош ҳастай бо гулҳои гуногун. бенигин нархаш 70 сомон. бори дигар такрор мекунам. шахсоне ки амин ваёи материалҳои бенигин пурсон шуда будед, на марҳамат метавонед ки интихоб карда ба мо занг занед. озма ана ин намудора бо нишон метиҳам. ино ваян чорни принсои дубайски мегам. ҳанамуноян чанд намуд гуло доранд. на тамошо кунед. тамошо кунед. баъд метавонед ки ба мо дархост кунед. ана поён будагиёш ҳамаш 300 сомониян. ана и боло, ана и гулое ки болода ҳаста. диде дӯстони азиз, ино аллакай агар барои харидорӣ кардан хоҳед 410 сомонӣ. поён ана ино 300 сомон, боло 410 сомон. ана бинед. ино ҳамашам хеле нигинай. аму гулош вишивка кати нигинаяй. сангчои тоза ҷобаҷо кардагияй. ҳамин нақши нигор кардагӣ ҳастай. ана бинед, айнаи 410 сомона чихе бисёрай. ана иноям чорни принсои дубайски. бинед, иноям 300 сомонӣ. чанд намуд ранг дора. аз ин тарафам нишон метиҳам. ана сурхаш ҳастай. нав кабутора бинед. гуллошонам бинед шумо. аз наздик нишон метиҳам. бинед чихе хушрӯа. марҳамат ба касе ки писанд омад. и аллакай анамин корвон ситира таги нависора дуюм риадай, дуюм растаяй чӣ хеле ки мегӯянд. шумо ҳамиҷа омада метавонед мустақилона харидорӣ кунед. шахсоне ки дар тоҷикистонанд, дар душанбеянд мисол. бо дӯстони азиз, ман мехоҳам анамин намуд мувофиқи хоҳиш яке аз амин подписчикони мо мехоҳам анамин ҷинсои метракира пешниҳод кунам. ино бори хитоянд. метрои барош 150 ҳай. 1 метри анамин то аму расияра 35 сомон мерава. 1 метрш. ира шумо чанд метре гиред мешавад. ана ин намуд гулҳо ҳастай. анамино ҳамаш 35 сомон 1 метрш. ина бинед.
баъд интихоб карда ба мо занг занед. ё ин ки мустақилона касе мехоҳад харидорӣ кардан, ин анамун